ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Бухтиёр ТВ. дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар монбозори Қумсангин. Лайку подписата ҳатман зикр кунед, аз намо дур нашавед, наворо то охир тамошо кунед. Касоне ки меҳмонанд дар канали мо обуна шаванд. дӯстони азиз, ҳозир рафта нарх навои ғиноҷиниҳоро фаҳмида навор карда пешкаши мо мегардонем. дӯстони азиз, ин ғиноҷинака даҳани мазор кардаесан, соҳибаш 10,000 мегабите. даҳани мазор кардаесан ин ғиноҷина. дӯстони азиз, бозам як ғиноҷини карпатаи калон савдо шид. 14,000 сомон савдо шид. соҳи пешакина гирифтаи биғизай 14,000 сомон савдо шид. ғиноҷинаки баланди хушрӯйнеки. дӯстони азиз, як сар ғиноҷини зоидагиай, боз 7 моҳа биғизай 18,000 мега бозор 17,100 кардааш, ҳолам харидор дорад. 17,100 як та мега зоидагиай 18,000 мега то 17,100 карданаш мега ҳозирам харидор дорад. ҷинаки хушрӯй чочош камтарак майдан чочпараш. дӯстони азиз, як сар калгоб қади гусалаш 35,000 сомонш мега 30,000 кардан мега надорем. гусалаш ғиноҷинак дай 13-14 литр шир дора мега бозор 30,000 кадай бе ҳад гӯи калон бенеки 35 мега бо муомила дорем, неки 30,000 да намеша. гусалаш омада баршай ғиноҷинак. дӯстони азиз, ғиноҷинакам савдо шид 10,400 савдо шид. қақои сахт буд, омад биқаш монда. амол биқаш монда 10,400 савдо шид. ғиноҷинаки хушрӯй, ғиноҷинаки калони хушрӯй биқаш мондааст. дӯстони азиз, бозам як сар ғиноҷинаки фарбияк савдо шудай мега 11,000 савдо шудай. ғиноҷинаки хушрӯй камтара қадиш паст 11,000 мазор гирифтаеш. ай соҳибаш гуфт хидмат сиёнка наки, я иҷа бастим сиёнкаш кайса. ғиноҷинаки хуб.